ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса ба канали Мама Лайф. Дӯстони азиз, бозори Корвон даромадгоҳи ҳафтум дарвоза аз тарафи Корвон Сити қарор дорад. ҷои материалҳои беҳад фасоне ки арӯсӣ барои ягон тӯи маърака бо вилӯрои аднатонӣ дорад. ипек доранд, паплинҳои доинг доранд. беҳад паплинҳошон хушрувай, ҳам метраки мефурӯшанд, ҳам рулон қатӣ мефурӯшанд. духтаро ина ҷои беҳтарине ки скидкае дар бозори Корвон аптови ҷодай наҳум рияда қарор доранд. чизе ки нафаҳмиден номерошона мемонам пурсен. ассалому алайкум дӯстони азизи ман, имрӯз барои шумо тахфифи рамазонӣ будай. инами ҷора ман як бор дига видео карда будам, ҳамаи чизош тахфиф шудай. мози материалҳоро нишон медиҳем. паплинои навинка овардиан, шолкои навинка, ипекои навинка барои ҳамин моҳи шарифи рамазон тахфифай гуфт ба пешаи ид ман барои шумо духтаро омадам ки ҳамин подписчикои ман паплинои фасон, ипекои фасон бикунанд. инами ипекои сангдори фасона дидестен, расветкош чихе хушрувай 450 сомон. агар ки шумо 4-5 киртаворӣ харем бисёрӣ шавен, агар ягон хеш таборам бошен духтаро, шумо метонен ки якташа тӯҳфатон мекунанд. ина ипека ё паплин бисёр бигирен ё ҳами хали материалҳои фасоно бигирен. и вариантҳои барои моҳи шарифи рамазонай. ина мира диден, ира бинен чӣ хушрӯа. ина и паплина дид, и шолкай нехе сангзадагай и 350 сомон. ира бинен чӣ хушрӯай фасон. душман кушак меган ам хали духтаро, беҳад фасон. ина и паплиноша бинен, ина и шолкша бинен сабзай. и шолкой медонед чӣ халия необычная ки таннада баданда роҳатай. нархи и шолк и 650 сомон духтаро. ира хушрӯгиша бинен бо айпешку вообще хушрӯтарай. иҷа ҳамин материалошон беҳад фасони качествения. хай ман бо боварӣ комил барои шумо пешкаш мекунам. шумо медонен ки ман ҳарчира прилагат намекунам. подписчикои азиз, инаи паплина диден чӣ хушрӯай. сангша бинен ҷавсай и 200 сомон. и паплиншам дига качество ҳай. баъд сангша бинен чихе ҷавси хушрӯ. оз ина дуруст пас бо гармӣ шуд ягон ҷо рафтен сабукак мепӯшен, ҳам багати тӯи равакам мешава. ина и намудош ҳастай бо паплинои ҳами сангдор. паплин аз 50 сомона сар мешад духтароз, ман 50 сомонашам нишон метиҳам. ина и намудош 150 сомон. бо ҳоли ҳастай 50 сомон. рулон қатиам доранд, аптови нарх метиҳанд. иҷа аптовиай. подписчикои азиз, барои ҳаматон метонен ки биёен номерошон дар рӯи экранай муроҷиат кунен. доставкарам доранд, хоҳен биёен ҳамин бозори Корвонай. бозори Корвон ҳафтум дарвозаи сари видеода нишон додагим бинен. адреси точниша бо нафаҳмиден мепурсен ки куҷодай номерои савдогарда миёи харидорӣ мекунен. беҳад шолкои хушрӯ дорад. занҳои азиз, кор дар ширкати Атоми, касе ки ҳолиам кор накардестай беҳтарин корай. бо мастер продажа Мариам қатӣ даъватон мекунем биёен кор кунем. беҳад кори осонай. танҳо 2 одам мебиёрен, тамом дар тактон структура месозен. ҳар моҳа маоши худтона мегирен. маошаш беҳад баландай. кӯшиш кардем боз баланд мешавад. аз 100 000 рубл боло мешавад. хариду фурӯш надорад, балотон намесӯзад. дар 6 моҳ як бор харид мекунен духтаро. беҳад маҳсулотош качественияй, номери якай дар ҷаҳон. ҳамаи косметикаҳош беҳад олияй. витаминҳои беҳад хуб дорад барои стресс, барои иммунитета баланд кардан, барои мӯи сара нарезондан. шампунҳо дорад. беҳад ҳамаи дорувориш ҳама шифобахшай, гиёҳияй. номерои рӯи экранда Мариамда нависен, ҳамроҳшон аввал омӯзен, кора пеш барен. шуморам анмихел мастер продажа шавен ки ҳар моҳа маоши худтона ба мисли Мариам дошта бошен. беҳад маоши баланд мегирен. 100 000 рубл дар як моҳ мегирад. духтаро кӯшиш кунен номерода муроҷиат кунен. ина и шолкшам бинен, сабзай шолки фасон. инами шолки савзи фасон 450 сомон. инаи вилура бинен чӣ хушрӯи якм сортай 700 сомон. иҷа ипекои 450 сомара диден. ана иҷада ипекои бо 650 сомона ҳастай духтаро. наҳа ипекои 650 сомона ҳастай. ира пахташ бисёртарай духтаро. 450 сомашам хушрӯай, бо и пахташ бисёртарай. 650 сома бо иҷада бо ипек ҳастай духтаро. инаҳа ипеки сабз шуда инҷа коричневӣ нивишаста. ина рӯшании қатӣ ёш 1200 сомонай.
ҳамаш беҳад хушрӯ, фасон, ина паплинои фасон. Инаи паплинои 150, инаи гилмайдаи сангаш ҷавси хушрӯи санги радужни дорад духтаро, ина бо расветкоҳош беҳад бисёрай. Баъд ипеки ина бо 350 сума ҳастай, инаи намудо ҳастай. Ина бо сабзшам ҳастай, чанд цвет дорад. Баъд регалои дубайский дора, ина хали регалои чияй аднатониё, ина маълумай худаш бинед чихе тоза, ина михелайда духтаро мягкӣ мешавад. Дуюм сорт фарқ дора. И 500 сомонай. Агар гуфтестам ку чанд либос гирен, и бародар беҳтарин тахфифо мекуна барои занҳо, ки вақте ки гирифтен бо скидкара мекуна, бод меоян бисёр ки гирифтен тӯҳфа меша як материали дигар. Ин хали варианту ҳастай духтаро. Барои ҳамин ман мехоҳам ки шумо як чизе гирен, ки чизи бо сифат. Паплинош ина паплино сезони паплин меша, беҳад сангдоро. Ини кабута бинен аҷоибот. И паплини 200 сума, ҳайне ки и хушрӯ киша бинед. Свети багати хушрӯ. Ай регалош ку любой цвет аста. Ина ай ҳами цвети сирх сар меша, ина сиёҳ, бардови, баклажанови, коричневи, да торики хиём коричневия, инаи коричневи, и сиёҳ тофтиса, ина коричневия, и болотвия, и ам торик тофт, беҳад хушрӯ болотвиша. Ё акихи кашола, и дар будузи бо вапше хушрӯтарай. Баъд ина вибр беҳад бисёрай. Ина духтаро, ман барои шумо бо омадам ки барои ид куртаҳои фасон бикунен, куртаҳои нами тӯйи ҳам ида мепӯшен, ҳам ягон ҷо рафтанда. Баъд нархош мада ҳамиҷара маҳқулада, хали нархи бугӯи баланд боша, ки хали ба кироя гирифтан чизи арзони хушрӯ мегирен, да нархнавош туғри мебиёя. Ина мебинен, и вилура бинен, и хушрӯгиша. И ҳамун якум сорту ай духтаро, ҳозир ман нархшам мегум. И 750 духтаро. И коричневия беҳад расветкаш маҳқул шуд, хушрӯ. Иҷада бинен чихе бо ҳастай, бо я намуди дига, ина сериш ҳастай. Ина 100 сомонай. Ина и ба арӯсоай духтаракои ёш мекунен, и тӯйи фас. И ромбик дора, ромбикаш хали нежни гирифтагиада, хали груби нестай. Ба ини хали лавдомани бо вилуро, ини хали 1200 сума, хали парқатиай. Ира бинен чӣ хушрӯай. Парқати не қафогишам 1200. Айош арӯсӣ. Баъд инаи халиёш ҳастай духтаро. Ина иҷада комбахтои инаи комбах 850 сомон. ё тозаи хушрӯванд духтаро. Анау тарафаш 500 сомон, 550 сом нархош. Хай бо биёин ай пеш бубинем, бо муомила мекунен, ами любой ҷо равем бо харидани, бо иҷа аптове бо арзон мекунанд. Инаи 350 сом. И шолкай, и беҳад шолкаш хушрӯай духтаро. Ира бинен бо сангоша живой 3D ай. Баъд расветко беҳад бисёрай. Ина ё паплинои хушрӯ, расветкош. На ай дуриям беҳад хушрӯай. Ина паплинои доинг доранд, паплиное ки рулон қати доранд. 50 сума гуфтам ку 3 метрш я либосаш 50 сум доинг, ам качествени пахтаги хушрӯай. Ай ҳамун намуда инҷа рулоношон ҳастай. Ина духтаро рулон қати ҳам доранд. Аптови нарх паплин мепурсиден. Ина ман омадам барои паплино. Ина барои я тӯи маърака, барои хитон як аз нам ки монден паплин нағз мемонен, ки курташ мекуна. Доинг беҳад сифаташ хубай, пахташ бисёрай. Ина ин намуд итальянкорам доранд духтаро. бо чизиша ки нархша, мисол ман иҷа ҳозир гуфта натонистам, шумо метавонед номерошонда муроҷиат кунед, нархша аз худи савдогар бупурсен ё биёен корвон аз пеш бубинен, харидорӣ кунед. Ҳамаи чизшонда нарх навошонда муомила доранд, скидка мекунанд. Вақте ки бисёр гирифтем бо тӯҳфа дора. Дахтарои нехали атлас доранд. Атлас ҳамихе санг дора, фасон, арӯсӣ 650 сомон. любой расветкаш аста. Иҷада якта витринам хел мондагия. Чӣ намудеш бихоҳед, рангшам, намудои дига хелшам ҳастай сангдор. Ина ёш бахмалиай дахтаро. Ина и 750 сомон. И хеле вилурай бахмалай. Ям сангоша бинед чӣ хушрӯай. Ина бо нархи дастрас. Ане хали атласош бо ҳастай. И атласое ки обичнияй, мягкияй, ё 250 сомон я либосаш. Ина ёшам хушрӯ. Расветкаи бисёр доранд. Иҷа витринада ҳам қамондагия.